салом алейкум дӯстон, бардорон ва тамошобини ҳамешаи канали мо. Дӯстони азизам, акаса хуш омадед ба канал. Дар навор имрӯз якчанд наводи тракторҳоро бо нархи арзон пешкаши шумо мегардонем ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон мебошад. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канали мо медоранд, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш дар омадан замон подписатсия кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Зангулачаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза бохабар бошед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. касоне ки агар мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошад, дар номерҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, мо барои реклама ҳатман кӯмак мерасонем. дӯстон, дастгирии канали моро фаромӯш накунед, дастгирии шумо пешравии канали мост. видеоро то охир тамошо кунед, тамошои бо фароғат. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. деҳқоно ва ғарибо ҳама каса хуб астед. хидомат нигаҳбонтон бошад. иди саиди қурбон ба ҳаматон муборак бошад. дӯстони азиз, ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон. имрӯза навор иншоалло ки ба ҳаматон маъқул мешавад. трактор ҳастед дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ, якумин трактори фурӯшӣ ма дӯстони азиз, соли баромадаш 2024 сола, яъне ки трактор 904 90 қувваи аспро дорад. падзаказ аз Хитой заказ карда мешавад дӯстони азиз бо нархи 112 000 сомонӣ. трактор дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. пачкаи хулоса якум одам мисол хизм мешавад, ҳамиро ҳай мекунӣ. консонер, печка, ҳама чиз дорад. дастсафка ва ҳамаш қади 112 000 сомонӣ. дӯстони азиз, марҳамат кунед, заказ кунед. иншоалло ки одами боварнок аст. маълумоти пурро аниқаи тракторро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин трактори фурӯшимон трактор 604 аст. соли баромадаш 2024 сола. 60 қувваи аспро дорад. хулоса дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. пачкаи якум даст хидм мешавад. дӯстони азиз, ҳайш мекунӣ. 4 та баллони пачка. падзаказ аз Хитой заказ карда мешавад. нархша 95 000 сомон мега. марҳамат кунед, касоне ки агар аз номи канали мо гап зад, иншоалло ки боз камтар диган савдо дорад. номери ватсапшо мондагӣ занг бизанед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, сеюмин тракторамон ишам мисол падзакас меояд аз давлати Хитой. трактор 454, яъне ки мини трактор, 4 та баллони пачка. хулоса соли баромадаш 2024 сола. дӯстони азиз, 45 қувваи аспро дорад. нархша 70500 сомон мега. боз камтараки дигам савдо дорад. номери ватсапшо мондагӣ. хулоса дӯстони азиз, ба ҳама раҳпулиш қади дастафкаш қади то Тоҷикистона оварда бо нархи 70500 сомонӣ. номери ватсапшо мондагӣ. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари тракторро аз худашон дӯстони азиз ҳатман дастрас кунед. ва дӯстони азиз, чорумин эълонам як тои дигар боз мини трактор аст, яъне ки трактор Юто 504 меган. соли баромадаш 2024 сола. дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. 50 қувваи аспро дорад. дӯстони азиз, 4 веде ва 4 силиндраш меган. ҳамихелаи хулоса, яъне ки тракторҳои бақувват. падзаказ аз давлати Хитой бо нархи 109 000 сомонӣ оварда расонида мешавад. 4 та баллони нав, ҳолатиш беҳтарин. номери ватсапаш дар номерҳои 970 11 95 95. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед.
мегузорем ба панҷумин эълони имрӯза. Трактори Юто 440 яъне ки мини трактор дар ҳолати хуби техникӣ нави пачка. соли баромадаш 2024 солай. 40 қувваи аспу дорад. Падзаказ аз Хитой оварда мешавад бо нархи 95500 сомонӣ. ина дӯстони азиз, мисол нагиред ки тракторҳои арзона шумо ба навор намегиранд. Трактори пачка бо нархи арзон дар номерҳои 9595 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон трактори МТЗ-81 астаи соли баромадаш 2005 солай. Комплект бо ҳамроҳаш плуг ва чизил дорад ва яда покришка, мисол ана запаска дорад. Документош ҳамаш 100% ва притсеп дорад. Дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, яъне ки шаҳри Бохтари Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён. Нархша 155000 сомон мега. дӯстони азиз, трактор дар ҳолати хуби техника. ина притсеп ҳолаташ плуг, чизил ва притсеп дорад. нархш 155 боз савдо мешавад. Савдо дар назди ҳамин техника. Трактора дӯстони азиз мега биё проверка кун, ҳайш кун, мисол ҷуфт кун, ҳамаша проверка кун, баъд марҳамат метавонӣ бихариш. номери ватсапш мондагӣ занг бизан, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиса бошад, ҳамира туғрӣ мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17000 рубл яксолааш. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акай далерро муроҷиат кунед, дар ватсапашон нависед. дӯстони азиз, трактори навбатиамон трактори МТЗ-81 астаи дар ҳолати хуби техникӣ. соли баромадаш 2008 солаи. трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиш мегӯянд. 4 баллони 80% дорад. хулоса трактор ба кор тавра. дӯстони азиз, нархи трактора 145000 сомон мега, бо савдо мешавад. телефоно барои тамос 905 99 48 37 занг мизанед. дӯстони азиз, маълумоти пурра аниқтаи тракторро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешравии мост. лайкора бизанед, чунки дӯстони азиз подписа закунед. ҳама рӯза мо ҳаракат мекунем, наворои мисол нав пешкашро мегардонем. фақат дар ҳамин канали ма, яъне ки Насинтиҷа, тракторҳои фурӯшида мо пешкаш мекунем. фақат бинависед ки мисол ба шумо чӣ хеле техника мехоҳем. як подписи мо бисёр дар комментар дар ҳар як видео дӯстони азиз, мисол ҳами қуф касилка менавис. ина шербача ҳами қуф барои хитай. қуф касилка дар ҳолати хуби техникӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. нархи амира дӯстони азиз 33000 сомон мега, бо савдо дорад. ина дӯстони азиз, мисол ана касилка барои алафа, яъне ки барои ришқара чӣ кардан, дӯстони азиз ҷамъ кардан, мисол даравидан. нархиш 300 бо савдо мешавад. телефоно барои тамос 985 50 44 25. занг мизанед, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумо чунин техникаҳо дошта бошед, техника ё ин ки мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон техника, камаз доред, трактор доред, притсеп доред, мошин доред, шербачаҳо, ин ҳамин рақамҳои мо, номерҳои ватсаи мо. сурат ё ин ки видеоаша ва маълумоти пуррашро равон кунед. номерҳои мо 911 32 43 44. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, трактори Т28 ҳастай дар ҳолати хуби техникӣ. комплект бо ҳамроҳаш притсеп дорад. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша дӯстони азиз 45000 сомон мега. трактор хулоса ба кор тайёр аст. телефоно барои тамос номерҳои дасти соҳибаш мондаги 919 60 83 00.
трактори дӯстони азиз марҳамат кунед, занг бидед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, арзонтарин трактори мо дар видео имрӯза трактори T40 аст ки дар ҳолати хуби техникаи соҳиби трактор ҳамехел қайд кардагӣ ҳастай, яъне ки ба кор тайёрай. қарор дорад дар ноҳияи ёвон нархша 13000 сомон мега. телефоном барои тамос 938 70 27 67. дӯстони азиз марҳамат кунед, нархи арзон 13000 сомон. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. даҳумин эълони мо трактори МТЗ-80 астай дар ҳолати хуби техникӣ. Комплект бо ҳамроҳаш притсеп ва плуг дорад. қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. Хулоса дӯстони азиз, трактор ба кор тайёрай. Притсеп ва плуг ҳам дорад. нархша 100,000 сомон мегӯяд. бо савдо мешавад. 4 та баллони 70% ҳамихелӣ дӯстони азиз дорад. дар ҳолати хуби техникӣ телефонҳо барои тамос 903 02 07 12. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ана 11-ҳумин эълони мо трактори МТЗ-81 астай. соли баромадаш 1991 солай. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. хулоса дӯстони азиз, трактор ба кор тайёрай. 4 баллони нав, мотор, коробкаш соз. дӯстони азиз, хулоса нархша 78000 сомон мега. МТЗ-81 91 сол. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. телефонно барои тамос 908 87 87 77. дӯстони азиз, мо ҳамин қадар маълумотша мисол барои трактори ёфтагӣ ҳастем. маълумоти бештарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва 12-ҳумин эълони мо трактори T28 астай. дар ҳолати хуби техникӣ ба кор тайёрай. баллонои пешаш 60% ва баллонои ақиба 80%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 25000 сомонӣ мега. марҳамат кунед дӯстони азиз, касоне ки T28 гуфтагӣ бидем дар комментария. мисол мо комментариҳо ҳар як шуморо мехонем ва ба назар мегирем. подписатсия ки иншоалло ки дар комментария мисол чӣ хеле ки трактор мехоҳед, ҳатман иҷдат ки подписатсия ки ҳамон комментария мо ҳаракат мекунем хеле трактор бо хости дилта пешкаштон мегардонем. телефоно барои тамос 906 11 01 10. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, трактори навбатиамон трактор МТЗ-80 астай. соли баромадаш 1999 солай. комплект бо ҳамроҳаш культиватсия дорад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов мега. нархша 90000 сомонӣ. телефонно барои тамос 111 07 84 00. дӯстони азиз, трактор ба кор тайёрай. мисол кадомеро ки ман реклама кардесам, иншоалло ки трактор мисол дар ҳолати хуби техникӣ аст. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. трактори навбатиамон трактор МТЗ-81 астай. дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. соли баромадаш 2014 солай. қарор дорад дар ноҳияи Восея. комплект бо ҳамроҳаш плуг дорад. дӯстони азиз, нархи трактора 165000 сомонӣ мега. телефоно барои тамос 985 07 27 98. ина дӯстони азиз номерҳои вавилони дастии соҳибшанд. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтаи тракторро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, тракторҳои навбаромад ҳастанд. Трактор 904 мегӯянд. Соли баромадаш 2024 солай. Мисол як гектара, дӯстони азиз, 15 литр яъне ки саларка мехӯрад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Телефоно барои тамос 880 00 09 90. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи 270 000 сомонӣ. нави пачка, дӯстони азиз, хайди десен дар ҳамин видео маълум аст ки салафам печка дагай якм даст хирид ҳайш мекунӣ. занг бизанед, маълумоти пурра айниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, трактор юмеза 6 ҳастай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи трактора 35 000 сомон мега. хулоса дӯстони азиз, хайд десен дар даруни замин кор кардесай. Трактор яъне ки ба кор тайёрай. дар ҳолати хуби техникӣ. маълумоти пурра айниқтарашон телефоно барои тамос номерҳои дастиша 929 00 05 54. занг бизанед, маълумоти пурра айниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, трактори навбатиамон МТЗ 80 ҳастай. трактор МТЗ 80 яъне ки секалиса дар комментар менависа буданд. соли баромадаш 2011 солай. истеҳсоли Беларусия. дар ҳолати хуби техника ба кор тайёрай. комплект бо ҳамроҳаш культиватсия дорад ва карчовкакунак дорад. қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нархи трактор 190 000 сомон мега. боз савдо мешавад. сета баллони хулоса састенш хубам дорад. телефоно барои тамос 927 65 75 45. занг бизанед, маълумоти пурра айниқтарашонро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. шербачаҳо якта трактор ёфтам. трактор МТЗ 81 аст. агар худам пул медоштам ҳамин тракторро мехаридам, барои хотире ки дар комплекташ ҳама чи мисол асбобоша дорад. соли баромадаш 2012 сол. комплект бо ҳамроҳаш комбайн, чизил, диск, барана, касилка, плуг, притсеп. хулоса дӯстони азиз, дар комплект дидесен ки ҳамаи чизам дорад. притсепшам, мини комбайншам дорад. нархша 240 000 сомон мега. қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. телефоно барои тамос 908 90 31 51. занг бизанед, маълумоти пурра айниқтарашон аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, мини мехлопат ҳастай. хулоса дар ҳолати хуби техникӣ 18 қувваи аспро дорад. падзаказ аз давлати Хитой мисол равон карда мешавад бо нархи 3100 сомонӣ. нави пачка якм одам хирид мешавад ҳайш мекунӣ. падзаказ оварда мешавад. телефоно барои тамос 970 11 95 95. занг бизанед, дӯстони азиз, маълумоти пурра айниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, трактори навбатиамон трактори 1004 ҳастай. соли баромадаш 2021 солай. 100 қувваи аспро дорад. падзаказ оварда мешавад дар муддати 1 моҳ. 4 баллони нав, 575 соат яъне ки кор кардагӣ ҳастай. нархша 290 000 сомон мега. дар муддати 1 моҳ ба Тоҷикистон равон карда мешавад. падзаказ аз дигар давлат. дӯстони азиз, телефоно барои тамос 981 05 25 37. занг бизанед, маълумоти пурра айниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, ин охирин маълумоти мо мебошад, охирин эълони мо. Мини комбайн ҳастад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мини комбайнро 17,000 сомон мегӯяд. телефоно бароятон аст 988 96 06 27. занг мезанед, маълумот пурро аниқашон аз худи сиёбашон дастрас намоед. раҳмати калон шербашон барои дастгиритон, раҳмати калон барои падешкадон. хулоса кадоме ки агар ҳамин навори мо то охир тамошо кардаги бошад, ҳамин смайлика дар комментария бинависа.